омода кардани роликҳои кӯтоҳ дар мавзӯи ҳифзи муҳити зист ва тоза нигоҳ доштани атроф. Инро донишҷӯёни факултаи филологияи Русии Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар доираи семинари якрӯза омӯхтанд. Ба онҳо роҳу усулҳои ба навор гирифтан ва омода кардани роликҳои якдақиқагӣ пурра фаҳмонида дода шуд. Семинар бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии дастгирии аҳолӣ барои рушди оянда ташкил ва гузаронда шуд. Тренери семинар Парвина Боимуродова давоми як рӯз бо донишҷӯён доираи мавзӯи интихоб гардида суҳбат ва саволу ҷавоб намуда ба онҳо доираи омода кардани роликҳо маслиҳат дод. Есть много молодежных, трендов, когда видео у вас плывет, прыгает, в стиле анимации. Но шрифты в иншоте намного проще. Почему? Иншот берет русские шрифты и читает их хорошо. CapCut, он рассчитан более на латиницу. То есть там вы работали, наверное, там расстояние между буквами, там регулировать очень-очень сложно, и на первый раз вы, наверное, запутаетесь. Поэтому я вам предлагаю InShot. То есть и звук он хорошо монтирует, и видео тоже хорошо монтирует. барои донишҷӯён мавзӯи интихоб гардида писанд омад ва онҳо дар семинар фаъолона иштирок намуданд. Намояндагони ташкилоти ҷамъиятии дастгирии аҳолӣ барои рушди оянда семинари омӯзишро бо роҳу усулҳои шавқовар гузаронданд. Гуфта шуд ки ҳадафи асосии ташкили семинар бо донишҷӯён ин маълумотнок намудани онҳо оиди ҳифзи муҳити зист ва тоза нигоҳ доштани атроф маҳсуб мешавад. зеро ташкилкунандагон донистани мавзӯи мазкурро барои ҷавонон муҳим медонанд. устодони донишгоҳ ҳам аз ташкили чунин иқдом изҳори хушнудӣ карданд, зеро бо ин васила донишҷӯён доир ба ҳифзи муҳити зист ва инчунин тоза нигоҳ доштани атроф ба худ маълумоти зарурӣ пайдо карданд. В ходе мероприятия они были очень активными. Мне кажется, никто из них не остался равнодушным, потому что были использованы интерактивные методы, мозговой штурм, вопросно-ответная беседа. И у них была возможность самим обсудить эти проблемы и найти пути решения этих проблем. семинари якрӯза доир ба мавзӯи ҳифзи муҳити зист дар факултаи филологияи Русии Донишгоҳи давлатии Хуҷанд бо ҷалби беш аз 100 нафар донишҷӯёни курсҳои якум, дуюм ва сеюм гузаронда шуд. бино ба иттилои ташкилкунандагон акнун донишҷӯёни ба семинар ҷалб гардида имкони озод ва бемушкилӣ ба навор гирифтану омода кардани роликҳои кӯтоҳро пайдо карданд. баъд аз анҷоми семинари мазкур онҳо давоми 3 рӯз бояд роликҳои ҷолибро вобаста ба ҳифзи муҳити зист омода карда ба озмуни ташкилоти ҷамъиятии дастгирии аҳолӣ барои рушди оянда пешниҳод кунанд, зеро ғолибонро тӯҳфаҳои хотиравӣ интизор аст. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Тилотии Хабар.